Азиз, қарор дорем дар хонаи марди ҳунар, акаи Ҳоҷи Абдулло, деҳаи Бағалаки, шаҳри Ҳисор. Як эълон мекунем ба шумо. Ман дин як навор нишон додам, ангури хелоин, ки вай бастагӣ буд. Ҳозир меваашро ба шумо нишон медиҳем. Ин ниҳолҳои тайёраш мебошад, 50 сомонӣ, дар даруни сатилча тайёр. Аллакай қадаша бинед, қадаш 50 сантиметр зиёдтар аст. Ҳозир меваашро нишон медиҳем. Ана ин меваи ҳамон хелаин мебошад, кишмиши амрикоӣ аст. Бинед, дина ман нишон додам ку як ниҳол. Ана, дӯстони азиз, метавонед инро аз акаи Абдулло харидорӣ кунед. Дар даруни сатилча 50 сом, аллакай тайёр. 909 88 36 41. Бале. Ҳамхело. Ана инҷа бо чи ҳаст? Преображение, ангури Преображение. Бо дигар ниҳолҳо ҳам дар даруни тубак доред. Ҳар якташ 50 сомонӣ. Марҳамат, муроҷиат кунед. Чанд намуд ангур акаи Абдулло ба шумо ёфта метиҳад. Ин чӣ намуд аст, сабз? Ламборҷини, ин Аватар. Уже ранг гирифта. Уна сиёҳ шуда буд. Ин Аватаратон мебошад? Ин Аватара. Аллакай ранг гирифтодааст. Ана, дӯстони азиз, муроҷиат кунед, акаи Ҳоҷи Абдулло ба шумо дар фурӯш мебарорад. Инаш Ламборҷини, инашам кишмиши бедона. Инам доред дар даруни тубак? Не, ин надорад. Ин надоред. Ана, бедона. Дар паноҳи Худо бошед.